Сурайё Қосимова овозхони шинохтаи тоҷик мегӯяд, агар умр вафо мекард, 1 май 16-умин зодрӯзи ягона писараш Эмомалиҷонро ҷашн мегирифт. Эмомалиҷони Хуршед шаби 18 апрел бар асари бемории саратони хун даргузашт. Сурайё Қосим дар як суҳбати вижа бо Радиои Озодӣ дар бораи писараш ва эҳсосе ки дар ин рӯзҳо дорад қисса кард. ҳамдардии моро, ҳамдардии Радиои Озодиро қабул кунед. Ташаккури зиёд. Шумо ҳам саргардон шуда омадед. Апай меҳрубон, хуруҷи бемории фарзандро кай огоҳ шудин шумо? Чӣ гуна буд? Ман 4 фарзанд дорам. Аз мобайни ҳамин фарзандон дар хурдии ягона фарзанде ки бемор намешуд, танҳо Эмомалӣ буд. Ва 2016 моҳи декабр буд, зукоми сахт шуд. Ҳама ҷо ташхис кардем, Тоҷикистонда кадом беморхонае набуд, ҳамаша санҷиш кардем. Якдам меган соза, якдам меган соз нест. ҳеҷ таи қариб 15-20 рӯз диагнози бемориша монда натонистем. муайян карда нашуд. Баъд дар беморхонаи қараболо гематологияда амуҷада барои амалиҷошаман барои хуб кардан ташхис кардем. гуфтан хай беста мо як анализи асосия ҳамро бигирем. вақте анализи асосияи хун мегиранд, баъд аниқ мекунанд ки бемории саратони хун будааст, ки оле дар байн 20 рӯзам нагузаштааст. баъди бемории гирифт 3 рӯз фаҳмо карда намеам, мара нагуфтанд. баъди 3 рӯз фаҳмидам. куҷо бурденаш баъди фаҳмидани беморӣ? баъди фаҳмидан ман аз докторои Тоҷикистон дуо гирифтам. гуфтам шумо ҳам табибои зӯлаине ки агар шумо розӣ бошед ма писаримро Ҳиндустон барам. ва таи 3 моҳ табобаташ бисёр нағз мерафт, ҳама тараф беҳбудӣ шида буд. вай худаш намедонист ки ҳам хеле беморае. мо вақте химия мекардем мегуфтем хун рехтестем ё ки ягон дорои дигар рехтестем. ки и дафъа омадагиш як ҳафтаи на ҷавоб дода буданд. омад аз 11 омадан 18 бояд бо мерафтанд. Ҳиндустон мерафт? бале. 2 рӯз гузашт ки камкам маззаш гирифт. бо беморхонаи Мансурова бурдем, онҷада хай хунрезӣ кардем, ҳамаша кардем. то чанди ҳамо хунна мерезанд, хун ҳеҷ намефаҳмем ки куҷо мешавад. хамуда бемори сахт рӯзи бо 18 бояд ки мерафтанд, билетошон гирифтагӣ буд, бояд бо Ҳиндустон мерафтанд, ки дар рӯзи ҳамо рафтаншон ҷаноза шид. ҳоло худтон чӣ ҳол дорен? эҳсос ҳамин ки хеле писари меҳрубон буд ки ҳама чиза мекард, фақат очам нафаҳмам, очамира нафаҳмам. бисёр бачаи ба маданию ба фарҳанг дар 100 сухан як сухан ҷавоб мегардон. ва то лаҳзаи охир 2 дақиқа ҳамагӣ хомӯш шуду, ҳама лаҳзада ҷо мешуд. то ҳамчина гап мезад, ҳама тараф хеле худаш раҳм мегашт. беморӣ ҷогаҳӣ набуд ки дар бистар бошад, ҳеҷ кам бовар намекард. худи худо раҳмати чӣ орзуҳо дошт? кӣ шидан мехост? математики нағз буд, дар чандин олимпиаду медали тилло гирифтагӣ буд. математик ба зиндагии тан метиб, дар назди худованд чӣ чора. марг амри ҳақ аст, яке намедони кадом вақт. бисёр меҳрубон буданд. аз ҳадди. апаҳо чӣ гуна эҳсос доранд? апай шабнамбону, апай фарзонабону? ҳама аз аммо рафтору одоби барои худаш як тараф месӯзанд, барои рафтору характериш як тараф месӯзанд. хеле бачаи ба эҳтиром буд. фақат танҳо апай калониш қатӣ ҳама чиза мегуфт. дар пеши апои дигаш ҳатто дар пеши ман шарм мекард хӯрок хӯрданда. баробараш ҳамин апай калониш рӯзи гуфт, фақат мегӯм ки рост истодааст баробари вай. вақте мо Ҳиндустон бурдем беҳбудӣ хеле зиёд буд. баъд мегӯянд ки ин касал амехел муваққатан як нағз мешававу ягон касоли ай беморӣ зинда намондааст. ама тои дараҷа хиёл намекардам. бо лаҳзое ки гап задистай очадиён ҳеҷ бовар накардам ки ама ки агар ҳисоб кунем 5 моҳ зиёд нашуд, 4 моҳ 4.5 моҳ то ташхисҳо иҷа кардану. аммо рӯзе ки фаҳмидам, ҳамрӯз дар як рӯз ҳамаи ҳуҷҷатоша даровтавер кардам. ба сафар омода шуд? бале. оча и қатима бирава, иш қатима бирава ки мефурам бисёрӣ бошад. мегуфтам касе мехоҳӣ биги қатид. беғарзи апаш бо албатта ҳамроҳи дигаам мегирифт. ёру рафиқ бисёр дошта? бале. қатӣ духтари Шабнам Шарифамо дугони гори калон шудагианд. 5 моҳ Шарифамо ай Эмомалӣ калоне. ардуш иш беш наметонист. якум бора оча Шарифамора рӯй намекунӣ? гуфтам мекунам. бо Шарифамо хабаргирӣ рафт. номи Эмомалиҷона ба хотири сулҳ монда будена? бале. соли 2001 Эмомалӣ оли як 20 рӯза шуда буд.
якми май 27 июна ку рӯзи ваҳдат хайаму қариб 40 рӯза бишмиш баъд вақте ки абдуллои нурӣ даму рӯзи ваҳдат ҳама оппозитсия буд ҳам тарафи ҳама барномаи калон буд баъди барнома баъд як пилачӯи кардан банкети калон ҳамунҷо дар ҷаноби оли хучон пурсидан ки хай муборак шава ба орзуи деринатон расидӣ писартона чӣ ном кардӣ гуфтам эмомалӣ ба мо хотири ваҳдат хотире ки ҷаноб арзанда аст ба ҳама чиз ба умед эмомалӣ ном кардӣ ҳатто президент ҳам тӯҳфа карда буд воқеият дорам 10 ораша гуфт аз номи ман бигир дар моҳи май чанд сола мешид чанда пур мекард агар умр дароз мешид 16 сола